салом дӯстон, шумо дар канали всё про всё қарор доред. Ба видео лайк мон, обуна шав, зангуларо пахш кун ва ҳатман видеоро паделитсия кун, то ки дигар нафарҳо низ аз ин суханҳои мо баҳравар шаванд. Видеои имрӯзаи мо дар бораи ғарибачаи ошиқе ки рӯзи тӯи дӯст доштааш рӯзи марги ӯ мегардад. видеоро то охир тамошо кун ва шоҳиди он гард ки чӣ гуна азоби зиёд мебинад. писарбачае буд ки бори якум ба мактаб мерафт. ҳангоме ки ба мактаб меравад, ба духтаре дил мебандад. ҳамин тавр аз байн чанд вақт мегузарад. ба духтар чизе гуфта наметавонад. рӯзе дасташро бо корт мебурад ва ғайр аз ҳамон духтар нафари дигаре ба наздаш намеояд. ҳатто муаллимҳо низ хабардор намешаванд. ҳангоме ки духтар ба назди ӯ меояд, дасташро дору дармон карда мебандад. баъд аз ин писар ба чашмони духтар нигоҳ карда бар ӯ мегӯяд: туро ман дӯст медорам ва нафари дигареро дар дилам ҷой намедиҳам. духтар бошад ин суханҳоро фаҳмида хеле хурсанд мешавад ва ба писар мегӯяд: ман ҳам туро дӯст медорам. ҳамин тавр бо хурсандию хушҳолӣ ба поёни мактаб мерасанд. яъне хатми мактаб барои онҳо хеле душвор буд. мактабро хатм мекунанд ва баъдан рӯзе писар бо духтар вомехӯрад ва бар ӯ мегӯяд: имрӯз ман ба ғарибӣ меравам ва кор карда омада туро ҳатман ба занӣ мегирам ва тӯю тамошо мекунем. боз ҳангоме ки ман ба ғарибӣ меравам, нафари дигареро наёбем. шӯхӣ карда бо духтар механдад. писар ба ғарибӣ меравад ва дар он ҷо нафаре ҳамроҳаш набуд. нафароне ки дар ғарибӣ ҳастанд, ин дардро хубтар медонанд. худаш танҳо бениҳоят азоби зиёд мекашад. ва рӯзе дар ошёнаи баланде нишаста буд барои тоза кардани тирезаҳо. ногаҳон телефонаш занг мезанад ва нигоҳ мекунад ҳамон духтари дӯстдоштааш. бо як хурсандии зиёд телефонро ҷавоб медиҳад ва духтар бошад гирья карда истодааст. аз ӯ мепурсад: чӣ ҳодиса шуд? барои чӣ гирья карда истодаӣ? духтар мегӯяд: як моҳ пеш ба хонаи мо хостгор омад. падару модарам розӣ шуданд ва фардо ман тӯй дорам. маро бубахш. ҳангоме ки писар ин суханро мефаҳмад, аз ҳуш меравад ва аз ҳамон тиреза ба поён меафтад. вақте ки дӯстонаш ӯро пайдо мекунанд, аллакай ҷон ба ҳақл супорида буд ва он ғарибачаи ошиқро ба ватан мефиристанд. ҳангоме ки рӯзи тӯи духтар домод меояд ва барои рафтан омода мешаванд, ногаҳон духтар мебинад тобути нафареро оварда истоданд. аз дугонааш мепурсад: ин кӣ бошад? дугонааш ба ӯ мегӯяд: ин ғарибачаи ошиқе ки аз барои як духтар ҷони худро аз даст дод. ҳангоме ки номашро мефаҳмад, беихтиёр аз чашмонаш ашк мерезад ва аз ҳуш меравад. ҳамин тавр дар беморхона чанд рӯз бистарӣ мешавад ва баъд аз он ба сактаи дил дучор мешавад.
ва ин дунёи дурӯзаро падруд мекунем.